дӯстони азиз, ташаккури зиёд. Воқеан дӯстони азиз, мегӯянд мусиқӣ ба инсон илҳоми тоза мебахшад. Имрӯз таронаҳои ҷадидтарину дилнавозтарини Анвар Ахмедов таби ҳамаи мо шуморо болида мекунад. Бори дигар меҳмонони аз дуру наздик омада хушомадед мегӯем аз номи аҳли оилаи арӯсу домод. Санҳатҷон, Насринё чӣ хел? Табат хуб аст? имрӯз дӯстони азиз Саҳраҷон тӯй дорад, тӯи хуби бобарор хоҳам ба ту, ҳурмату эҳтироми самимӣ хоҳам ба ту. Дар роҳи пурпешутоби зиндагӣ бахти софу беғубор хоҳам ба ту. Бори дигар тӯятон муборак. Ба инак чун Анварако якумин таронаи худро бо номи Меҳрубона модарам оғоз карданд ва ман бисёр мехостам ки якумин дар ифтитоҳи сухан якумин дуои нек, якумин таманниёти зебо, якумин орзуҳои ширинро аз фариштагони хонадон, модарони азизу мӯътабари арӯсу домод, ҳамзамон шаҳсутуни ин хонадон, падарони бузургвор ва бидуву бобоҳое ки имрӯз ташриф оварданд, ҳамаи он нафароне ки дар ин оила дуогӯй ҳастанд, бо меҳру муҳаббати фарзандӣ даъват месозем. Маравад модарони азиз, падарони бузургвори арӯсу домод, якумин дуои нек аз ҷониби шумо мешавад ва баъдан таронаҳои шухтаринро ситораи санъати тоҷик махсус барои шумо, барои рақс кардани шумо месозад, то ки ҳамагон рақс кунанд. Маравад модарони азиз, падарони бузургвор, якумин дуои нек, якумин таманниёти зебо барои фарзанд, ҷигарбандоне ки имрӯз чӣ қадар як рӯзи беҳтарини зиндагӣ доранд, тӯй доранд, табрик кунед, таманно кунед ки инҳо ба роҳи дуру дароз рафта истоданд. ба кунҷи сандалӣ нишаста шабҳо модари пирам, ту шояд ҷомаи домодӣ медӯзӣ ба сандият, ки рӯзи тӯй дида бар қади ман бишкани армон, ба он дастони ларзонат бимирам ман. вале ки боз медӯзӣ ту дастархони гулдӯзӣ, ки рӯзи маърака дар байни мардум обро гирӣ. чӣ дуньёест дуньёи умеди ту аё модар, аё модар. воқеан дӯстони азиз, модар нафаре ҳаст ки ба назди фарзандаш хӯроки сарфгаштаро намеорад, яъне ё ки нони хушкшударо намеорад. барои ҳамин модар аз ҳама шахсе ки воқеан ҳам аз ҳама меҳрубонтарин, вақте ки вориди хона мешавем якум суроғи модарро мекунем, мегӯем модарам дар куҷост. вақте ки модарро дарёфтем, баъдан ба суроғи дигар мешавем. барои ҳамин меҳри модар аз ҳама меҳри калонтарин нисбати барои фарзанд ба ҳисоб меравад, чун шабро шаб намегӯяд, рӯзро рӯз нагуфта фарзанд ҷигарбанди худро ба воя мерасонад. барои ҳамин меҳри модарро зиёдтар мегӯяд. падарони бузургвор, шахсутуни хонадон, посбони аҳли оила, аз ҳама шахси пурқувваттарини